анисҷон, агар дарсҳоятро тамом карда бошӣ, давида партовро партофта биё, бачаҷон. хуб шудааст модарҷон. мумкин аст баъд дар берун камтар бозӣ кунам? майлаш, фақат бисёр не, шом шуда истодааст. партовӣ меравам. биё як ҷоя меравем. باید پرده رو پرتویم، لیکن با اون طرف کوچه رفتن خوشم نیست. بیا در این کنج میمونیم. به همین هم هر روز اینجا رو میروم. чаро партовро дар берун партофтӣ? магар ин корат аз рӯи одоб аст? саросема будем, анвар пешниҳод кард ки дар ҳамин ҷо гузорем. вай доим ҳамин хел мекардааст. тасаввур кун ки ба ҷои фарошои ҳамин ҷо модарат ё апат бошад. тасаввур кун ки дар ҳар як хона мисли ту ва ҷуръат партовҳоро бароварда ба партовгоҳ нею ба сари роҳ мепартоям. медонӣ ки шаҳри зебои мо ба чӣ табдил меёбад? модарҷон, хатоямро фаҳмидам, дигар такрор намешавад. тозагии шаҳр аз тозагии мо оғоз мегардад. агар фарзанди ман бошӣ, ин коратро дигар такрор намекунӣ. зеро ободии шаҳри азизамон аз мо шаҳрвандон вобаста аст. бегоҳ бо модари Анвар ҳам дар ин бора суҳбат мекунам.